Дуруд, бинандаи арҷманд. Тоҳири Сафар ҳастам ва дар барномаи хабариву таҳлилии Ахбори Озодӣ дар хидмати шумо. Имрӯз ҷумъа аст, 15 август, ва дар ибтидо нигоҳе ба сархати чанде аз мавзӯъҳои барнома. Коршиносон мегӯянд, агар зархаридон аз Осиёи Марказӣ пас аз ҷанги Украина ба минтақа баргарданд, инҷо ноором мешавад. Ин афрод таҷрибаи бузурги одамкушӣ доранд. Барои онҳо ҷамъ кардани паҳбоду ба воситаи он ба ҷои ҳамла кардан мушкиле надорад. Ҳукумати Тоҷикистон мухолифонро нерӯи ифротӣ ва хатарнок барои кишвар меномад. Мухолифон мегӯянд, ҳадафашон як Тоҷикистони демократӣ ва обод аст. Мо зидди хушунат, мо зидди ифротгароӣ ва ҷонибдории ислоҳоти мусолиҳатомез ҳастем. Мақомоти Суғд сабаби боздоштани мошинҳои гаронқимат ва ҷаримаи ронандагони онҳоро шарҳ доданд. Сабаб чӣ буд? Ғафлати мақомот ё воридкунандагони мошин ба Тоҷикистон? Шурӯъ мекунем аз як хабари муҳими ҷаҳонӣ. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, имрӯз бо ҳадафи дидор ва гуфтугӯ бо президенти Амрико Доналд Трамп озими иёлати Аляска шуд. Дидоре ки ҳадаф аз он поён додан ба ҷанги 42 моҳае аст, ки Русия тақрибан 4 сол пеш дар Украина оғоз кард. Пештар аз парвози ҳавопаймои Путин Доналд Трамп гуфт, ки раиси ҷумҳури Русия дар ниҳоят ба созиши сулҳ розӣ хоҳад шуд ва шояд таҳдиди таҳримоти сахттари иқтисодӣ ба зидди Русия инҷо нақш дошта бошад. Дар ҷанги Русия ба зидди Украина садҳо нафар аз зархаридон аз кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла аз Тоҷикистон ҳам ширкат доранд ва коршиносон мегӯянд, ки онҳо дар сурати бозгашт хатаре барои кишварҳои худ хоҳанд буд. Мирзонабии Холиқзод бо ҷузъиёти бештар гузориш медиҳад. Сарбозони сафарбаршуда ва шартномавии артиши Русия хуб дарк намуданд, ки шартнома бо Вазорати мудофиаи ин кишвар як роҳи бебозгашт аст. Вале бисёре аз хориҷиён, ки барои пул ё дигар имтиёзҳои Русия ба даст силоҳ гирифтанд, аз ин як кашфиёт нороҳат буданд. Ба гузориши лоиҳаи украинии «Зистан мехоҳам», феълан дар сафи артиши Русия дар Украина камаш 3000 зархариди хориҷӣ меҷанганд, ки муҳлати қарордодашон бо артиши Русия ба анҷом расидааст, вале онҳоро ба ватанашон ҷавоб намедиҳанд. Ҳамин манбаъ меафзояд, ки 1200 нафари онҳо шаҳрвандони кишварҳои Осиёи Марказӣ ҳастанд. Аксари зархаридони хориҷӣ ҳангоми имзои шартнома бо нирӯҳои мусаллаҳи Русия бовар доштанд, ки муҳлати қарордод як сол аст, аммо ин тавр нест. Сарнавишти зархаридон мисли сарбозони шартномавӣ ва сафарбаршуда ба дасти фармондеҳон аст, ки ҳақ доранд то охири ҷанг зердастонашонро дар ҷабҳа нигаҳ доранд. Ҳамин тавр, низомиёни зархарид танҳо дар тобут ё баъди бардоштани ҷароҳати вазнин имкон доранд, ки ба хонаҳояшон баргарданд. Муаллифони лоиҳаи «Зистан мехоҳам» навиштаанд, ки дар артиши Русия беш аз ҳама зархаридони бешартнома аз Узбекистон ҳастанд. Феълан дар сафи артиши Русия дар Украина 426 шаҳрванди Узбекистон меҷанганд, ки шартномаашон ба поён расидааст. Дар ҷои дуюм Тоҷикистон аст. Шумораи зархаридони тоҷикистонии бидуни шартнома 367 нафар будааст. Ҳамчунон ба ин рӯйхат 241 зархарид аз Қазоқистон, 155 зархарид аз Қирғизистон ва 68 сарбози бешартнома аз Туркманистон шомил буданд. Фаъоли ҷамъиятии Қазоқистон Ормон Шураев бар ин аст, ки дар Украина мондани зархаридон барои кишварҳояшон беҳтар аст. Это люди, которые обладают Ин афрод таҷрибаи бузурги одамкушӣ доранд. Барои онҳо ҷамъ кардани паҳбоду ба воситаи он ба ҷои ҳамла кардан мушкиле надорад. Аксари онҳо бо бемории равонии баъди ҷангӣ мувоҷеҳ мебошанд. Аз ин рӯ фикр мекунам, бозгашти онҳо ба ватанҳояшон таҳдиди калон ба амнияти ин кишварҳост. Фарқ надорад, ин Қазоқистон аст, Қирғизистон аст, Узбекистон аст ё ҷои дигар. К себе домой, хоть в Казахстан, хоть в Кыргызстан, хоть в Узбекистан и так далее. Дар ҳамин ҳол, баъзан Русия маҷбур шудааст бар пояи тақозои раҳбарони хориҷӣ зархаридонро ҷавоб диҳад. Лоиҳаи украинии «Зистан мехоҳам» хотирнишон мекунад, ки соли 2024 бо талаби қатъии сарвазири Ҳиндустон Нарендра Моди Русия тамоми зархаридони ҳиндиро ба ватанашон ҷавоб дод. Шураев исрор меварзад, ки раҳбарони кишварҳои дигар низ бояд фарзандонашонро аз ҷанг берун кунанд. Путин находится В прямой зависимости от Индии, потому Путин что ба порядка Ҳиндустон вобаста аст. Тахминан 30% нафти Русияро Ҳиндустон мехарад. Агар ин кишвар харидани нафтро қатъ кунад, Русия миллиардҳо долларро аз даст медиҳад. Аз ин рӯ бозгардони 100 ё 200 ҳиндии бадбахт арзонтар аз гум кардани 100 ва ё 200 миллиард доллар аст. Намедонам, ин пули калон аст ё не. Индусов, чем потерять 100-200 миллиардов долларов. Грубо, я не знаю, сколько это, но это серьезные деньги. Вот. Лоиҳаи «Зистан мехоҳам» танҳо дар бораи он зархаридони хориҷӣ ҳарф мезанад, ки муҳлати шартномаашон ба поён расидааст. Бар иловаи онҳо, дар ҷангҳои Украина шумораи зиёди зодагони кишварҳои хориҷӣ меҷанганд, ки шаҳрванди Русия шуданд. Дар форуми ахири иқтисодӣ дар шаҳри Санкт Петербург раиси Кумитаи тафтишоти Русия Александр Бастрикин гуфта буд, ки ҳозир дар ҷабҳаи ҷанги Украина камаш 20 000 шаҳрвандоне меҷанганд, ки ахиран соҳиби шиносномаи Русия шуданд. Вай зодагони кишварҳои Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистонро дар назар дошт. Бинандагони гиромӣ, дар бораи ҷанги Украина ва бахусус дар бораи натиҷаҳои гуфтугӯҳои Доналд Трамп ва Владимир Путин дар Аляска шуморо дар барномаҳои оянда ҳатман дар ҷараён мегузорем, вале ахбори бештар дар ин бора дар вебсайти Озодӣ.org ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук ва ҳамин канали Озодӣ Видео ҳар сари чанд вақт нашр мешаванд. Ва бармегардем ба масъалаи хатар ба амнияти миллӣ дар Тоҷикистон. Мақомот мегӯянд, мухолифони давлат, ки дар хориҷ аз кишвар ҳастанд, ҷузъе аз низоми сиёсӣ намебошанд ва хатар ба амнияти миллӣ шумурда мешаванд. Аммо мухолифони сиёсӣ, ки аз Тоҷикистон аз саҳнаи сиёсӣ ронда шуданд, мегӯянд, онҳо ҳам як нерӯи созандае ҳастанд ва ҳадафашон ҳам бунёди як кишвари обод ва демократӣ ҳаст. Каюмарсиято гузориш медиҳад. Мухолифони сиёсии тоҷикро, ки дар хориҷ фаъоланду ҳадафи расидан ба қудратро доранд, дар дохили кишвар ҷузъе аз низоми сиёсӣ намедонанд. Хайриддин Усмонзода, раиси Маркази тадқиқоти стратегии Тоҷикистон, дар нишасти хабарии ин ниҳод гуфт, ки дар доираи тарҳи стратегии рушди давлатдории, амнияти миллӣ ва ҳифзи манфиатҳои миллӣ ин гурӯҳҳо хатаре ба суботи Тоҷикистон дониста мешаванд. Низоми сиёсии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам имрӯз ин гуна меъёрҳо ва талаботҳои ҳуқуқиро барои ҷомеа пешниҳод намудааст дар шакли санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва ҳам дилхоҳ ҳаракату ҳизбҳои сиёсие, ки ин арзишҳоро эътироф мекунанд ва аз онҳо пайравӣ мекунанд, имрӯз дар низоми сиёсии ҷории Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷой доранд ва фаъолияти бемонеатро ба роҳ монда истодаанд. Ҳукумати Тоҷикистон солҳои охир мухолифони худро созмонҳои экстремистиву террористӣ дониста, аз саҳнаи сиёсӣ берун кардааст. Сайфулло Сафаров, муовини пешини раиси Ҳизби Халқи Демократӣ ва аз коршиносони ҷонибдори ҳукумат, мегӯяд, нирӯҳое ки бо гурӯҳҳои ифротӣ робита доранд, таҳдиди дараҷаи аввал ба амнияти Тоҷикистон шумурда мешаванд. Албатта, онҳое ки бо ташкилотҳои террористӣ экстремистӣ вобастаанд ва оқибаташ боз ба терроризм мебарад, онҳо бисёр ҷиддӣ ҳастанд. Бо онҳо онҳоро мубориза бурдан лозим, онҳоро кофтан дар кор, ёфтан лозим. Лекин бо инҳое ки худашонро оппозитсия мегӯянд, ба мисли бозам ҳамон гурӯҳи 24, Паймони миллию дигарҳо, бо инҳо ҳеҷ баҳс кардан бефоида. Аммо Илҳомҷон Ёқубов, муовини раиси ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ, худу ҳамҳизбонашро узви ҷомеаи шаҳрвандии Тоҷикистон ва аз мухолифони ҳукумат медонад, ки дар пайи ислоҳоти сиёсӣ бо роҳҳои осоишта ҳастанд. Муносибати мақомот, ки моро бо ангезаҳои сиёсӣ, экстремистӣ ва террористӣ муттаҳам мекунад, як талошест барои саркӯбии ҳар гуна фикри дигар ва боздоштани ҳар гуна мухолифати мусаллатомез аст. Мо зидди хушунат, мо зидди ифротгароӣ ва ҷонибдории ислоҳоти мусаллатомез ҳастем. Шарофиддин Гадоев, раҳбари ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон, қароргаш дар Ҳолланд, мегӯяд, сарфи назар аз саркӯб ва беэътиноӣ ба муборизаи сиёсии худ идома медиҳад. Мо аз ин ҳукумат ҳеҷ умеде надорем ва мо аз ин ҳукумат талаб дорем, ки ҳар чӣ зудтар зиндониёни сиёсиро озод кунад ва ҳама гуна таъқибу фишорҳоро барои озодандешон бас кунад ва дар ғайри сурат тамоми буҳроне, ки ба вуҷуд меояд, ин баъд масъулияташ бар дӯши ҳукумат аст. Пас аз поёни ҷанги шаҳрвандӣ ва имзои созишномаи сулҳ миёни ҳукумат ва нерӯҳои мухолифин, муборизаи сиёсӣ умдатан дар дохили Тоҷикистон сурат мегирифт. Аммо аз соли 2010 то 2015 бештари созмону нерӯҳои сиёсии фаъол дар дохил ва хориҷи кишвар ифротгаро дониста шуда, фаъолияташон дар дохили кишвар манъ шуд. Ниҳодҳои байналмилалӣ ҳукумати Тоҷикистонро танқид карда гуфтанд, ки ин кор саркӯб ва аз майдон дур кардани рақибони сиёсӣ аст. Дар пайи ин аксари ин нерӯҳо дар хориҷ аз Тоҷикистон, умдатан дар кишварҳои аврупоӣ, дубора созмону эътилофҳои нави сиёсӣ таъсис доданд, ки иддао доранд режими сиёсиро дар дохил тағйир хоҳанд дод. Вале ҳукумат онҳоро чун нерӯи мӯътадили сиёсӣ намешиносад ва ба ҷои онҳо дар дохил 5 ҳизби сиёсиро ҳимоят мекунад, ки бештар чун ҳизбҳои кисагӣ маъруфанд ва фаъолияти мустақили сиёсӣ надоранд. Мақомоти гумруки вилояти Суғд сару садои зиёд дар бораи ҷарима шудани ронандагони даҳҳо мошинҳои гарон арзишро шарҳ доданд. Аз ин пештар ронандагони зиёде шикоят мекарданд, ки нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ мошинҳои онҳоро гирифта ба таваққуфгоҳҳои ҷаримавӣ мебаранд ва боз намегардонанд. Мақомот мегӯянд, ин гуна мошинҳоро ба Тоҷикистон ғайриқонунӣ ва бо ҳар ҳилаву найранг ворид карданд. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Кормандони раёсати минтақавии хадамоти гумрук дар вилояти Суғд дар ним соли 2025 чандин мавриди бо роҳи тақаллубӣ ворид кардани нақлиётҳои кӯҳнаро ошкор карданд. Масъулони ин идора мегӯянд, баъзе аз тоҷирон бо ҳуҷҷатҳои сохта талош карданд мошинҳои истеҳсолашон то соли 2013-ро ба кишвар биёранд. Дар 6 моҳи аввали соли 2025 аз ҷониби раёсат ва воҳидҳои сохтории он воҳиди интиқоли ғайриқонунӣ 7 адад воситаҳои нақлиёти сабукрав ба қайд гирифта шудааст, ки нисбати 5 адади он парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шуда, нисбати 2 ҳолати дигар парвандаи маъмурӣ оғоз карда шуда. Тоҷикистон аз моҳи октябри соли 2023 овардани мошинҳои истеҳсолашон то соли 2013-ро манъ кард. Вале бисёр аз тоҷирон он вақт иддао доштанд, ки қарор ногаҳонӣ буд ва тиҷораташонро дар нимароҳ гузошт. Чӣ хел ин мошинҳо, ҳамин қадар адад мошинҳо ба вилоят ворид шуданд солҳои пештар, агар боҷи гумрукӣ насупурида бошанд. Як баҳси дигаре, ки дар нишасти хабарии мақомоти минтақавии гумрук бо рӯзноманигорон сурат гирифт, ин боздошту ба ҷаримагоҳҳои давлатӣ бурдани даҳҳо мошини гаронарзиш буд. Намояндагони гумрук чунин мавридҳоро тасдиқ карданд, вале омори расмӣ ва ҳаҷми ҷаримаҳоро нагуфтанд. Ман танҳо гуфта метавонам, ки дар солҳои охир дар ҳақиқат оиди сохтакории ҳуҷҷатҳои техникӣ воситаҳои нақлиёт дар ҳудуди на танҳо вилояти Суғд, балки дар ҳудуди ҷумҳурӣ зиёд шуда буд. Аз ҷумла гумрук низ дар пешгирии интиқоли ғайриқонунии ҳамин гуна воситаҳои нақлиёт саҳми босазои худро гузоштааст. Ино тариқи сохтакорӣ ҳуҷҷат кардагиянд, номер кардагиянд, сарҳад дар рафтагӣ аст, аз сарҳад берун номера зада мошин ба ман ҳамин тариқи ҳамин хели мошинҳоро даровардагӣ будам. Ҳаминҳоро агентии коррупсия муқаррар кард. Ҳамун одамое, ки ҳамин корро дар даст доштанд, ҳамин мошинҳоро маблағҳошонро супориданд. Мо пешгирӣ кардем. Дар ҳам соли гузашта буда 27-та дела кардагием, қариб 55-та мошина мо қапидагӣ будем ҳам хел. Назари худи тоҷирон ва айбдоршавандаҳо ба ин қазия маълум нест. Ҳамчунин аз ниҳодҳои дигари дахлдор дар ин бора маълумоте нашр нашудааст. Тоҷикистон корхонаи мошинбарорӣ надорад ва асосан худравҳои гуногунтамғаро аз Аврупову Амрико ва Кореяи Ҷанубӣ ворид мекунад. Ба маълумоти расмӣ дар 6 моҳи имсол ба ҳудуди вилояти Суғд беш аз 15 000 мошин оварда шудааст, ки назар ба соли гузашта 1 баробар зиёд будааст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. 15 дақиқае, ки барои барномаи хабарӣ ва таҳлилии Ахбори Озодӣ доштем, ба поён расид. Агар майли дидани видео ва хондани хабарҳои бештарро доред, пас сари бизанед ба вебсайти озодӣ.org ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук. Агар шумо ҳам хабаре доред ва мехоҳед дигарон бидонанд, ба мо нависед, таҳқиқ мекунем. Дуруст буд, нашр мешавад. То дидор дар барномаҳои дигар.